ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса чӣ хелен, созаи хубен, саломатиятон хубай, вақтатон хуша. имрӯз 21 ноябри соли 2023 1000 рубли русӣ баробар ба 124 сомонӣ. дар имрӯза видео бардои азиз бо диққат гӯш кинед ки ма дар чӣ рӯй кардагиян. Lexus RX 350 ҳастай, якта велосипеди расиски рӯй кардагиян, Toyota Axio ҳастай, хонаи заминӣ ҳастай дар ноҳияи Фархор, хонаи заминӣ ҳастай дар шаҳри Душанбе, квартира арзон ҳастай дар шаҳри Ваҳдат, квартира арзон ҳастай дар ноҳияи Рӯдакӣ ва бардои азиз аз дигар ҷоҳо ҳам хонаҳои заминӣ ва квартираҳои арзон рӯй кардан. хоҳиш мекунам видеоро та охша тамошо кунед. қизиқи видео ҳамие ки я велосипеди фурӯшияи 900 сомониш мега. бардои гариб шумо метавонед ки я велики расискира 7000 рублда бихарен. хулоса бардои азиз ин видео конкретнияй, фақат я дона лайкира бижиқ, касе меҳмон бошӣ подписатсия ки то охири видеоро тамошо ки чӣ хел зурай. мерим акустоста. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. Ана бобиҷон, ایلا بای ماشین‌ها دیدین؟ ها دیدم شرکت بختیار و بهرامجان در روسیه در همین بارهایی که تاجیکستان میآیند ها بازار صدوات و لیوبلینا جمع میشوند. بارهایی که بود در گرد اطراف است همه رایگان جمع آوری میشوند. همین بارها را برای تاجیکستان آوردن کو از روی وزن با انصاف برگزاری کرده میشوند. بچه انا وقتی که بارها آمد به تاجیکستان که در آمد از همین خوجند باستانی سر کرده تقسیمات سر میشود، با دوشنبه شهر در آمده دیگر جاها ناحیه‌های گرد اطراف با عموما عموما تمام شهر و ناحیه‌های تاجیکستان بارها تقسیم میشود. بابی جان از همه اساسش کفالت دارد. نه گرانتیا بله هی نویر حکای باباش شما فهمیدین این رقمای تلفن در همین زیر ویدیو نوشتگی بدهید. شما هم زنگ بزنین در خانه‌تان چای تلخ خورده استراحت کنین بار خودش میآمده. бардои азиз, дина як бародар дар ватсапам занг зад, гуфт ки я лексуси гизалара сиёмка кардагиам, ҳамира дар каналат бимон гуфт. канали ту гуфт просмотрош миллион шидесай, иншолла результат мета гуфт. барои он бардои азиз сиёмка кардагияй бо диққат гӯш кунед, конкретни гап задагияй. агар шумо ҳам мошини фурӯшӣ дошта бошед, метавонед ки ранги ҳами бародар мада сиёмка кунед. ма дар видеои оянда насиб иншолла дар канал мемонам. И бародара гӯш кунед чӣ мега. салом алайкум дӯстони азиз, и асп дидесен, и асп Lexus ном дора, Lexus Америкаи Канадаи бародаро. сол баронаш 2007 випускай, объем моториш 3.5, я бор дига мегум объем моториш 3.5, 4 баллони нав пачкаш задагиай. 1 сола ҳуҷҷат дора, 1 сола танировка дора. Танировкаи 50% не, танировкаи 100% дора. ҳуҷҷатош ҳам 1 сола, танировкаш ҳам 1 сола бародаро. Я бор дига мегум ози гирдиштон мехрем, мақсад состояниеша бибинем ки чӣ состояние дай. инами чӣ хеле дар навор омадистай, ай пешам биен агар ҳами состояние дай бародаро. ози дурунша камера мекунем. 4 электропакетай, салонаш кожнияй, коробка передачкаш автоматай, лукам дора бародаро. чӣ хеле ки дидесен, лукам дора. салонша тозагиша нигоҳ кунед охи. ози бо қафоша камера мекунем, дари қафорои мекунем. чӣ хеле ки дидесен, абшукош тозаак. ин мошин бародаро аяк коргаре бародаро, аяк коргари военияй. ин мошин бисёр гаштагӣ нест, ин мошин вагонияй бародаро. нав 1 моҳ шидагиай оварданша, я бор дига мегум вагонияй. нархи аст бисёра бародаро, 128 000 сомон гуфтестай. 128 000 сомон гуфтестай. касоне ки ай пеш мерава маслиҳат ай пеш мекуна бо муомилаам доштае бародаро. я бор дига мегум ин мошин беҳад тозаи бадай. номерои соҳиби мошина дар рӯи экран мемонам, метавонед ки занг бизанед. бардои азиз, мегзараем ба дим эълони имрӯза. бо диққат гӯш кунед, я лексуси дигара гап мезанам. бардои азиз, ин лексуса номаш велосипеди фурӯшияи соли баромадаш 2023. ягон ҷош варид надора, мега ягон ҷо шикастагӣ нест, балонош нав панав, скорус мақсад доштаи скорусош кор мекунад. состояниш бардои азиз нав пачка, айсни ус овардагиан, мега айраси овардагӣ бидиянаш. мегири бардои азиз, фақат ҳай мекунӣ. мақсад танировка ҳам дора, нигоҳш ко охи. адрес бардоро шаҳри бохтар, яъне ки қирған да будай, нархеш 900 сомониш мега. 900 сомон арзон мешава.
касе ки бардруи азиз мақсад пула карта да партоя мега вилояти хатлон даставкаш мекунем. номерош ватсап доштай. бо наген ки хона гуфтива мошин гап зест, яъни мошина гап мезанам, баъд хонаода мегзарам апашко ако додаро. Бардруи азиз мошини фурӯшии Toyota Axio соли баромадаш 2008 сӯзишвориш бензин, абё мотораш 1.5 литраи, коробкаш автомат, 4 дар электропакет, кондиционер, печка 100% кор мекуна. ҳаво хунук шидаги бовар шеринар хунук назана, печкаш 100% кор мекуна. монитор задни камера дора. Бардруи азиз хай мисол боз корса мезани задни камера нишон медода, чхолош нав, балонош 80%. мошин кам расходай 100 км да 5-6 литр мисол бензин мехӯрда, газ надора. срочно бардруи азиз камтар сум дар корай мега. адрес шаҳри бохтар, пешина қурғонтепа, нархш 73000 сомон арзон мешава. ягон мошинои Opel ам боша мешава мега. ягон мисол Opel-ои 23000 дошта бошен, метавонен ки битен болои сум битен. бардруи азиз ягон Opel 23000 болои сум ам тен мешиде. бардруи азиз мошин состояние зурайне ки пул мешидози худо мехаридимаш. бадруи азиз вақтомон хушай катитон камкам шӯхӣ карда гап мезанем, бо наген ки мақсад савдотиҷи мазиқ шидам камкам шӯхӣ ки ина бардруи азиз шӯхӣ кардисам. агар шумо замин хона, квартира, мошин ё ягон ароба, ягон калеска чизе ки барои фурӯш дошта бошен, метавонед ки нами рақамҳои десен дар WhatsApp шурӯъ ки бугӯ акай ачки дорам я реклама ки бугӯ ма дар видеои дигари рекламаи зуруш мекунам. инами номерои WhatsApp-и май. прамой дар WhatsApp салом бинавис. бардруи азиз компанияке бозоралӣ ва компанияке назараш мо тавсия метиҳем барои гузаштани сарҳад. шуморо ай Москва ва Московский област, ай пеши хонатон, ай мисол айми ҷои кортон, ай пеши домтон, ай пеши хазайнтон гирифта шуморо ба сарҳади Қазоқистон иншоалло ки соқ саломат мебаранд меёранд. мошиношон бардруи азиз мошиноша аки напирс я 3-4 мошини фасон доранд, мошинои баланди хушрӯ. бардруи азиз ананарша гуфта ки 7500 рубл бугӯ. 7500 рубл. И компанияро бардруи азиз 100 таъриф кунам, охи ба таъриф меарзада. охи 7500 рубл ай ҳамада компанияи беҳтарин. бардруи азиз занг бизанем, бигем ки номероро ай канали савдотиҷа гирифтам. инсонҳои хуб айне ки хичонам. мегзарем ба 4 элони имрӯза. ҳамон лайка аёду набро варда бошине ки хонаҳои арзонда мегзарем. бо диққат гӯш ки телевизори хонаро пастар ки бардруи азиз хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, кӯчаи Каратегинский. бардруи азиз як бор дига мегӯм, шаҳри Душанбе, кӯчаи Каратегинский. 3 сотиқ заминаи ду дар хона кардаги ремонти ҳамун хонаҳо миёна бидай. ову светш бардруи азиз шаҳрӣ бидай. ҳуҷҷатош мега 100%ай баня, ҳоҷатхона дора, гирди хона маҳкам кардаги, дарвоза часпондагӣ. нарша бардруи азизам 250000 сомонӣ мега. 250000 сомон хонаи фасони хушрӯ дар шаҳри Душанбе, кӯчаи Каратегинский да. маълумотша дар бар экран нависагим, харидоро занг бизанед. бардруи азиз касе ки ай шаҳри ваҳдатем, бо диққат мара гӯш кунен. квартираи арзона гап мезанам, бовар ки нархи зурайда. квартираи десен қарор дорад дар шаҳри ваҳдат, кӯчаи Сомониён. дом бардруи азиз 6 этаҷай. сехонага квартира дар 4 этаж қарор дорад, 62 квадратни метрай. ремонти квартира миёна гуфтагиай. ову свеч мега доимӣ ҳастай. ҳуҷҷатош шартнома ва дамовой дора. дар якум этаж бардруи азиз супермаркети зурайне ки мактаб масҷидаш наздикай. бо баъзе ашёҳои рӯзгор фурӯхта мешидай. мақсад ами квартира як хел чизҳош меиста. диван, шифонер, мебел. хай мисол бардруи азиз бо чиш меиста, занг зада мепирсен. нархи квартира 290000 сомонӣ. дӯстони азиз, шаҳри ваҳдат, сехонага 4 этаж, ана 290000 сомон нархиш. маълумотша дар бар экран нависагиам. бачаёча мегзарем ба 6 элони имрӯза. ҳамун лайка биҷиқ ки ҳами бародарои мо хонаҳошона буфурӯшанд, беҳад кори савоб мекуненда. бардруи азиз касе ки ай фархорен, кӯя дисвар дорен, ина як хонаи арзони беҳтарин айда.
просто барадрои азиз ин соҳибхона дар камтар сум дар кора барои ҳамо фурӯхтаи саиш хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи фархор ҷамоати хутан кӯчаи нормат сафар 8 сотиқ заминаи 3 дар хонаи фасони хишрӯ кардагӣ ремонташ миёнай светш ҳастай овша барадрои азиз мегзаронӣ мега ҳуҷҷатҳои хона 100% гирди хона маҳкам кардагӣ аловхона анҷомхона бания доштай дӯстони азиз нархи хона 75000 сомонӣ хел хонаи фасони арзони хишрӯ 75000 сомониш мега касе ки барадрои азиз ай ноҳияи фархорен хонаи арзон ай дист натен бешхи нархиш зурайда бачаё чаб хия кофе талха биза ки ба фикрам ховуд бурдеса соат 1 шид дашид ба фикрам ҷои шумода барадрои азиз камкам шӯхӣ мекунем дӯстони азиз ин квартира десен қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ яъне ки ленский район якхонага квартира дар 1 этаж қарор дорад 35 квадратни метр будай дом навастройка барадрои азиз яъне ки домои нав квартира мега нав ремонт кардагӣ соҳиби квартира маълумот додааст ки срочна квартираи фурӯшӣ дар ленский район яъне ки номи наваш ноҳияи рӯдакӣ ана рӯ парӯи раҳи калон давда барадрои азиз рӯ парӯи раҳи калон нархиш 210000 сомон 210000 сомон арзон мешава намешава навистагӣ нест барадрои азиз видеоро тамошо кардиса бошен числаи видеоро нигоҳ кунен харидор бошен ба ҳамин квартирара занг бизанен барадрои азиз ва навори хонаҳои фурӯшии имрӯза аз куҷое ки хонаҳои заминӣ мошинҳои фурӯшӣ квартираҳои арзон велосипеди фурӯшӣ мақсад чизе ки арзонтар рӯй кардан ҳаракат кардам барои шуморо якта ба якта нархошона гуфтам фикр мекунам ки хая нархҳои зур буд барадрои азиз аз куҷое ки замин хона квартира намондам бифаҳмем ки ай ҳамаҷоҳо роӣ накардесан барадрои азиз иншоалло хай дар видеои дигарӣ мумкин ай ҳамин ҷое ки хона кофтеса боши ай ҳамаҷа ма дароӣ кунанд барои ҳам барадрои азиз барои пешравии канали мо барои мисол хирсандии мо ҳам як дона лайки бепала биҷиқ барои пешравии мо мисол пешравии мо мешава ва барадрои азиз касе дар канали мо меҳмонен подписатсия кунен ва агар битонен ҳамин видеои моро группҳода поделитсия кунен группҳои WhatsApp имода поделитсия кунен барадрои азиз ҳамин бародарое ки мақсад замин хона квартира мақсад ана чизе ки роӣ кардан ҳамин бародаро чизошона бифурӯшанд беҳад кори хуб мешавада аки замин набуди ана велосипед буд мошин буд хона буд квартира буд барадрои азиз барои ҳамун хоҳиш мекунам ҳамин як дона лайк чие ҳамин як дона лайки бепала биҷиқ касе дар канали мо мисол меҳмон бошӣ подписатсия кардагӣ набошӣ форат ки видеои мара якимин шида тамошо кунӣ барадрои азиз ин подписатсия мисол намёзи видеода нишон метавам ин подписатсия раҷақиди зангулачараологӣ дамон як рӯз пас видеои ма ту дарафтан мегира ин подписатсия раҷақиди зангулачараологӣ дамон барадрои азиз апаву хоҳаро хай дигар гапам надорам то видеоҳои оянда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон боша дар ки ҷое бошен ҳамеша сарбаланду хонаобод бошен дастгирӣ бачаячки дора фаромӯш накунен хаяки Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.